дуруд бинандагони азиз, манзур аст барои шумо барномаи дурахшон аз телевизиони вилояти суғ бо шумо ҳастам Аҳлиддин Шамсиддинзода. Чуне ки шумо огаҳ ҳастед, имрӯз ба унвони барномаи дурахшон аз тамоми манотиқи Тоҷикистон занг мезананд, муроҷиат мекунанд ва мо онҳоро навбат ба навбат ба барномаи дурахшон албатта муаррифӣ мекунем. Бояд қаҳрамони барномаро бо кафкӯбии самимӣ истиқбол мегирем. Марҳамат. бори дигар дуруд бинандагони азиз, ёдрас мешавем ки барномаи дурахшон аз ҷониби идораи телевизион ва радио вилояти суғ дар ҳамкорӣ бо кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон барои дарёфти истеъдодҳо албатта минбари барномаи дурахшон албатта ташкил карда шудааст ва ҳар нафаре ки имрӯз дар барномаи дурахшон иштирок мекунад соҳиби медали рамзии барномаи дурахшон мегардад ки аз ҷониби кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ташкил карда шудааст. Агар шумо фарзанди шумо, набераи шумо ё худи шумо дорои истеъдоди албатта фавқулода бошед, пас метавонед ба унвони барнома дар саҳифаи иҷтимоӣ ҳам фейсбук ва ҳам дар инстаграм бо исми барномаи дурахшон ки албатта сабт шудааст ворид гардида дархости худро гузоред ё ба рақами телефоне ки ҳоло барои шумо намудор аст занг занед. Мо кӯшиш мекунем шуморо албатта ба барномаи дурахшон даъват кунем. хуб, чуноне ки шумо медонед бинандагони азиз, тӯли ҳар ҳафта мо барои шумо беҳтарин албатта истеъдодҳоро дарёфт мекунем, манзури шумо медорем ва имрӯз низ ба барномаи дурахшон даъват кардем Шеҳрози Камол, фарзанди ҳунарманди мумтоз, сарояндаи маҳбуб Ҳасани Камол. Пеш аз ҳама ба барномаи дурахшон аз номи гурӯҳи эҷодии барномаи дурахшон хуш омадед мегӯям. Шеҳроз, ман имрӯз мехостам он нафароне ки шуморо намешиносанд муаррифӣ кунед ва ман боварӣ дорам ки кулли мардуми тоҷик бисёр нафар шуморо мешиносанд ҳамчун ҳунарманд, ҳамчун сароянда, ҳамчун нафаре ки имрӯз дар ҷодаи санъат тори пудашро сарфу масраф карда истодааст ва ман боварӣ дорам ки имрӯз паҳлӯи истеъдоди шумо суҳбат мекунем ва инҷо албатта таронаҳо мешавад ва атрофи он ки кай оғоз кардед, чӣ гуна буд роҳи тӯлонии анҳамин санъат. пеш аз ҳама салому дуруд ба ҳамаи шумо бинандагони телевизиони вилояти суғд ва шахсан барои шумо. изҳори миннатдории худро баён мекунам ки маро имрӯз ба ин барномаи дурахшон даъват кардед. аслан Шеҳрози Камол ҳастам аз шаҳри Хуҷанд. ба онҳое ки ба мо нав пайваста тамошо доранд ва аз унвони кӯдакиам ман роҳи санъатро гирифтам, зеро ки ман дар оилаи санъаткор тавлид ёфтаам. аввалин устоди ман падари бузургвори ман ҳастанд, падари азизи ман устод Ҳасани Камол ва аслан ман Камолов Шероз, яъне ки ин чӣ хеле ки мегӯяд тахаллуси ман шудагӣ аз Шеҳрози Камол аз тахаллуси ман аст ва имрӯз мана шукронае ки дар давлати тинҷу орому ободӣ Тоҷикистони ватани азизи мо зиндагонӣ ба сар мебарем ва дар муассисаҳои давлатӣ кору фаъолият бурда истодаем ва имрӯз шукронаи Тоҷикистони азиз мекунем ки дар чанд ҷоизаҳову озмунҳо то ҳол иштирок карда ҷоҳои намоёнро ишғол карда омада истодем ва дар оянда мехоҳем ватани азизамонро дар арзаи ҷаҳонӣ албатта муаррифӣ кунем. Ташаккур. Шеҳроз, мо медонем ки гарчанд дар оилаи ҳунарманд ба дунё омада бошем, лекин гарчанд падаратон устодатон бошад, лекин роҳи санъат мушкил аст ба ҳар бобат. гарчанд дастгирӣ кунанд ҳам, агар истеъдод дошта набошӣ, мушкилиашро санъат албатта нишон медиҳад дар роҳаш. ва ман дар ин ҷо пурсидан мехостам ки чун барномаи мо имрӯз қаҳрамонҳоро даъват мекунем, мепурсем аз овони хурдааш ки то чӣ андоза истеъдод дошт. оғоз мекунем аз давраи мактабӣ. дар кадом мактаб таҳсил кардаги ҳастед? ман хатмкунандаи гимназияи рақами 4 шаҳри Хуҷанд мебошам. ман албатта 2 мактабро хондам ва кадом мактабро? гимназияи рақами 13 ва дар 5 синф ба мактаби гимназияи рақами 4 дохил шуда онҷоро хатм кардам, албатта синфи русиро. аввалин омӯзгортон ки буд? аввалин омӯзгори ман ин кас Иззат Раҷабовна ва хатмкунанда бошам дар гимназияи рақами 4 роҳбари синфи мо буданд Дилафрӯз Муҳаммиҷановна.
آفرین اصلا میگم. خب من در اویله چند نفر هستید و کسب و کاری اونها گوناگون است به فکرم. бале дар оила мо аллакай 6 нафар будем, мана рӯзҳои наздик 7 нафар шудем, зеро ман як соҳиби духтарчаи нозанин гаштам. раҳмат, саломат бошед. албатта падари ман дар ҷодаи санъат то ҳол кору фаъолият бурда истоданд, дар чорабиниҳои давлатӣ, дар тӯи маъракаҳо хизмат карда истоданд. ман аз он ҷумла низ ин соҳаро ба пеш гирифта истодам. ва бародари азизи ман бошад хатмкунандаи яке аз донишгоҳҳои миллии ҷумҳурии мардумии чин мебошад ва ҳоло дар тоҷикистон дар хуҷанди азизи мо кору фаъолият бурда истодааст. хоҳарчаи азизи ман Паричеҳрахон дар давлати Башкортостон, яъне ки Уфа, шаҳри Уфаи Федератсияи Россия хатмкунанда ҳозир бошад дар курси панҷум. соли оянда дар курси шашум хатмкунандаи медицинский мегӯянд, яъне ки донишгоҳи тиббии шаҳри Уфа мебошад. модари азизи ман бошанд хатмкунандаи донишгоҳи давлатии Хуҷанд соҳаи дизайнерскӣ, яъне ки ҳама ки он либосҳое ки мо дизайнери ойроиши сару либоси оилавӣ мебошанд. он чизҳое ки мо ба бар мекунем барои саҳнаҳо, барои чорабиниҳо, барои маъракаҳо, ҳамаш бо идеяи модари азизи ман мебошад. яъне ки он сару либосе ки ба саҳна аллакай интихоб мекунед, барои шумо дизайнер лозим нест. модаратон аллакай медонанд ки барои шумо чиро омода кунанд ва чӣ бояд дар барномаи консертӣ албатта ба бар кунед. ҳамин тавр бисёр нафарҳо мешиносанд ки оилаи Ҳасани Камол ин ҳама санъаткор ҳастанд, чун оилавӣ шумо як тарона сароидагӣ ҳастед ки дар он ҷо падари шумо, худи шумо, бародаратон Манӯчеҳри Камол ва Паричеҳра низ дар он ҷо ҳаст. ва бо тамошои ана ҳамин клиптарона мардум фикр мекунанд ки ҳамаи шумо санъаткор ҳастед. дуруст қай кардед. оилаи мо санъаткор ки ҳастанд, оилаи модарам ҳам низ санъаткор, аз оилаи санъаткор ҳастанд. ҳунарманди мардумии ҷумҳурии Тоҷикистон Шодравон Даврон Алиматов яке аз оилаи модари ман дар ин оила ҳамчун ҷан мешаванд. хуб шурӯъ мекунем ба овони кӯдакии шумо. ана ҳамин сарояндагиро аз хурдсолӣ оғоз кардед. кӣ сабаб шуд? падаратон, шояд идеалатон дигар нафар сароянда буд, ӯро медидед ва таронаҳояшро замзама мекардед. чӣ сарчашмаи интихоби касби сарояндагӣ чӣ аст? 2004 сол буд, хато накунам, дар қасри Арбоб бо иштироки шахсан ҷаноби олим пешвои муаззами миллати мо иштирок карда будам. ман дар он ҷо, яъне ки блоки детский мегӯянд, блоки кӯдакона, дар он ҷо як суруди ватанҷонро ман дар хонда будам. 6 сола будам. 2004 бошад, ман соли 1997 ба дунё омадагӣ бошам, агар 7 сола будам. яъне ки унвони аввалин қадаматон, яъне ки ба саҳнаи бузург буд. ба саҳнаи бузург буд. бале, ман то ҳол ин чизро фаромӯш намекунам, зеро аввалин таронаи ман ки хондаму баромад кардам якбора дар назди пешвои муаззами миллат буд. аввалин консерти шумо кай баргузор гардид? дар синни чандсолагиатон? аввалин консерти ман 2016 сол баргузор гардида буд, 16 ноябр. ва ин чизро мо беҳуда нагирифтем ки зеро ман дар ҳамин 2000 яъне ки 16 ноябр ба саҳна баромадам ва якумин консерти худро 16 ноябр гирифтам дар театри масака мусиқии Камоли Хуҷандӣ. дар он ҷо зиёда аз 16-17 сурудҳои нав, ҳам аз устодо, ҳам аз таронаҳои падарам, ҳам аз худи оҳангсозҳои худамо мо гирифта як барномаи ҷолиб пешниҳоди мухлисонам гардонида будем. ва дуюмин консерти ман соли 2019 баъд аз 3 соли ин консерт баргузор шуд ва дар нақша ҳаст боз як консерти бошукӯҳро ба нақша гирифта истодаем. насиб. хуб, ҳар як сароянда сабту услуби худро дорад. шумо идеали худ киро мешуморед? падаратонро, шояд ягон сарояндаи дигар? мо як санъати бузург дорем. барои ҳамин аз унвони кӯдакӣ ҳам чӣ хеле ки гуфтед, идеали ман падарам буданд. ман гуфтам ки дар оинаи нергун медидам, ман мисли ҳамин кас манам мехоҳам шавам.
ва умуман гирем аслан стили мо эстради аст. бале жанри эстради аст. Шашмахомро мехонем, эстрадиам мехонем. خیلی که پدری من در بسیار ژانرها میخونند و عهدهش میبرند من نیست کوشش میکنم خیلی مانند باشم. خب امروز شروع میکنیم در جوده انا استرادا پدرتون برای شما کمک کردن که ژانر استرادا رو آموزید. در ژانری که حالا گفته شش مقام یک تخکورسی بزرگ برای هر یک سراینده است که اگر مقام رو سراییده تواند دیگر ژانرها البته آسان میشود سراییدنش. مکتبی انا همین شش مقام رو از کی گرفتید؟ کی کمک کرد؟ در دانشگاه دولتی خوجند که من بعد از ختم مکتب داخل شدم در اونجا استادی من عبدالرحمن ستاروف و استاد معلم عزیز نصیب امانبای و درس آموختن شادروان عبدالرحمن شیرمتف اولین استادی که در ژانر شش مقام اگر گیریم در خیلی که مکتب موسیقی حمیدف دوران بودن. بله. یعنی مکتب موسیقی رو نیست البته شما ختم کردید. 4 سال ختم کردم و بعد از اون ختم مکتب گفتم به دانشگاه دولتی خوجند داخل شده سرودخوانی خلقی یعنی که نراد نمیگه. بله. ختم کردم. من حاضر باز به آشناهارها دعوت کرده استادم. نه در مرکوا علاقه سرودهای کلاسیکی میخونم زیرا این شش مقام این نیاگان ما است. زیرا این میراث از نیاگان است. خب من در ابتدا میخواستم چون امروز میراث از نیاگان از شش مقام یک پارچه از شش مقام آغاز میکنیم بعدا به سرودهای عنعنوی سرودهای البته استرادی میگذاریم میشود برای اون معین کردن که امروز واقعا شیراز میتواند از این مکتب گذشته است و امروز تخکورسی بزرگ دارد و پیوسته انا همین شش مقام ژانر استراد رو نیست البته از خود کرده است. مرحبا اشعار کی است؟ مثلا شعری کی است؟ آهنگی کی است؟ آهنگ کلاسیکی است. شعر از احمدی جامی است. آن سیه خالص که بر رخسار جانانی من است خنجری میژگان او پیوسته بر جانی من است ناصحا بیهوده میگویی که دل بردار از او من به فرمانی دلم کی دل به فرمانی من است من به فرمانی دلم کی دل به فرمانی من است. خب به این جایزه هایی که امروز به میز برنامه گذاشتیم درباره این صحبت میکنیم. خب به جایزه تاجیکستان وطنی عزیز من صاحب شدید. بله. در ژانر سرایندگی استرادی. خب کی برگزار گردید؟ اول به دور شهری، به دور ولایتی و به دور جمهوری روخت گرفتید. بعد از دور شهری آغاز میکنیم. برآمد کرده چگونه بود؟ کدام سرود رو پیش میکرد؟ از یکم دور گیریم اگر من سرودی مادر رو خوانده بودم. شعر از استاد اوزرخش بود. آهنگ پدری عزیز من بودن و در دور ولایتی یک سرودی پیشوای ملتی ما پیشوای راهنما شعر از موسیزاده و آهنگش نیز از آن پدری عزیز من است و در دوری من چخیلی که گفته جمهوریوی ما روخت گرفتیم. من آرزو میکردم که با این آزمون یک اشتراک کنم. یک بار سنجم خودم را. آرزو داشتید؟ بله. زیرا که این آزمون تا چند سال میشود که برگزار میشود؟ ما تلاشی زیاد است و رقابت زیاد است زیرا از تمام جمهوری با استعدادهای بلند اشتراک میکنند و من خودم را سنجم گفتم که کنی از عهده‌اش میبرم. من یک دیپلمی پیشوای معظم ملت محترم امام رحمان را سزاوار گردیدیم. صاحب جای چندم شده؟ من البته صاحب جای دوم شدم. من برای جانی برای خدا برای سنجش استعداد خودت همین دیپلم سزاوار شدم زیرا که این با ما یک
боз илҳоми тоза мебахшад. дар ана ҳамон озмун дар даври финалӣ кадом сурудро сароида будед? Метавонем порча пешниҳод кунем? эй аввалин пайғоми дил ба рӯзгор аз номи дил, эй дар суроғи равшанӣ оҳанги субҳу шоми дил, ای سازی کی سرنوشت در زندگی خوب و زیشت، از رحمتی پروردگار اندر قدم هایت بهشت، اندر قدم هایت بهشت. بختاورم ای مادرم، مهرآفرم ای مادرم، شادی دل غمخوری جان تاج سرم ای مادرم. بختاورم ای مادرم، مهرآفرم ای مادرم، شادی دل غمخوری جان تاج سرم ای مادرم. ақидаи шуморо дар бобати он ки имрӯз дар олами санъат, дар олами сарояндагӣ ҳунармандоне пайдо мешаванд ки масалан сарояндагоне ки барномаи консертии худро албатта тариқи фонограмма пешниҳод мекунанд ва ин ирсӣ ҳам ҳаст. имрӯз тамоми ҷаҳонро фонограмма масалан ба худ гирифтааст, ҷалб кардааст. ангушшумор ҳунармандон сарояндагоне пайдо мешаванд ки барномаи консертии худро тариқи зинда пешниҳод мекунанд. ақидаи шумо чӣ гуна аст? дар оянда шумо мехоҳед ба мисли падаратон ин гуна барномаи консертии зиндаро пешниҳод кунед? метавонед ё не? зинда хондан як умри дароз дорад. бале. зеро ки вақте ки дар ягон маҳфил дар ягон ҷо ногоҳ омадед кани як зинда хонед гӯед, агар масалан ягон нафар хай хондатонед қоил кунед, ин як обрӯи худатон аст. шахсан худатон метавонед як барномаи консертиро тариқи зинда пешниҳод карда? мисол ман ҳаракат мекунам. ман гуфта истодам ки талошҳои зиёд дорад, зеро унҷа як техникаи дар кор ки ба зинда хондан як ҷавобгӯ бошад. омодагии ҷиддиро талаб мекунад. мо гуфтам ки дар консерти падар ки зинда пурра буд, ман акнун фаҳмидам хеле хеле мушкил аст. ин як як нуқсон мешавад. як асаби сахт доштан дар кор ки ҳамин чизро бояд мо мекунем, гуфта омода истодан дар кор. лекин мо ҳоло то ҳоло ҳаракат мекунем тайёр шавем ба ин чиз. хоб, инҷо боз дипломи дигар овардед ки ин албатта дар озмуни ҷумҳурии Тоҷикистон ватани азиз дар даври вилоятӣ буд. хоб, дар ин ҷо низ ман ҷои дуюмро ишғол кардам дар даври вилоятӣ. дар даври вилоятӣ, бале. хоб, кадом сурудро пешниҳод карда будед? дар даври вилоятӣ суруди пешвои муаззими миллати мо, пешвои раҳнамо, ки ман ҳамин сурудро дар даври вилоятӣ хондаму, дар даври ҷумҳуриявӣ дар барномаи консертӣ ки дар алоҳидагӣ унҷо боз барномаи беҳтаринҳоро мегиранд, дар маросими ҷамъбастшавӣ, ҷоиза спорӣ албатта нихтар гӯем. дар даври финалӣ, суруди финалӣ буд, ҳамин суруде ки ман дар вилоятӣ хондам, дар унҷо дар финалӣ хонда будам. офарин, аҳсан мегам. хоб, метавонем порчаи аз ҳамин суруд албатта шунда бошем? метавонем? поядори давлати мо пешвои миллат аст, раҳнамои мо ба фардо пешвои миллат аст. миллати тоҷикӣ гӯяд дар ҷаҳон бо ифтихор, сарвару сардори худро пешвои миллат аст. пешвои миллати мо пешвои раҳнамо، ҳоми дину адолат пуштибони миллат аст. дар вуҷудаш раҳму шафқат сулҳу ороми аз ӯ, соҳибу сардори миллат меҳрубони миллат аст.
راهنمای ملت است پیشوای ملت است. خب در این لحظه پرستان میخواستم که امروز همچون شما رو شهروندی تاجیکستان هنرمندی ممتاز همچون یک نفری که امروز از آب و خاک هوای تاجیکستان البته نفس میکشید ایجادیات خود رو پیش میبرید تا چه اندازه تاجیکستان رو دوست میدارید امروز میبینم که ترانه های بهترین را هم در وصف وطن در وصف تاجیکستان در وصف پیشوای ملت صداقت به وطن البته ایجاد کردید زمزمه کردید سرویدید تا چه اندازه است؟ پیش از ما گفتنی هستم تاجیکستان جنت روی زمین است. بله. زیرا ما شکرانه میکنیم که در دولت صاحب استقلال خود زندگانی به سر میبریم و ما یک همچون گوهرکی چشم باید احتیاط کنیم معرفی کنیم. در طول 35 سال من امسال ما که جشن بزرگی استقلالیت دولتی خود را 35 سالگیش را جشن میگیریم الکی تمام دنیا میشناسند. بله. تمام جهان میشناسند و شکرانه از آن میکنیم که در این وطن عزیز ما زندگانی به سر میبریم. هر یک وطن خودش مادر است. بله. چون مادر ما دوست میداریم. این چیز رو با دهان گفتن آسان نیست برای اینکه باید در عمل تطبیق باید در عمل تطبیق کنیم و خدمت های نیک رو که با ما پیشوای معظم ملت کرده ایستادند باید شکرانه کنیم. بله. هر یک جوانان هر یک شهرمردان وطن خدمت کنیم نامبردار وطنی عزیزی خود باشیم نامبردار اهل عائله خود باشیم که ما شهروند این دولت هستیم. بله. من برای همین شکرانه میکنم چیزی که گفتم و در آینده بلکه بیرون از دولت خود با آزمون‌های بین‌المللی کوشش میکنم اشتراک کنم و معرفیگری ملت عزیز خود باشم. خب بهترین نصیحتی که پدر برای شما تا امروز ارزانی داشتن گفتن چی بود؟ بهترین نصیحتشون که تا حالا وقتی که به صحنه میبرید در زندگی قدم میزنید صدا میدهد در گوشتون؟ البته هر یک پدر و پسر یک خیلی گم چون میگویند نصیحت خیلی میکنن تا حاضر مثلا مصلحت های خوب میتیند زیرا با ما شخصی عزیز هستند و اولش با صنعتکار شدن یک خود رو با خود یک خاکساری رو با خود یک میگیرید زیرا ما که در بین مردم هستیم با مردم همه وقت سوال جواب کرده میستیم و اگر که همین کمتر نارومتی نسبت مردم یا که مخلصان شود الکی دوستداری شما نمیشوند. این همین اولش خاکسارترین یعنی نصیحت میکردن که در جمعیت خاکسار باشید با بله خاکسار باشید و مصلحت خوب رو میدین. هر یک سرودهایی که ما پیش میکنیم از پیشی مصلحت پدر میگذاریم زیرا که الکی تجربه کلانی خود رو دارن این چیزها رو دیده آمده ایستادن و همین چیزها رو من پیش از همه با مصلحت پدرم میکنم. خب امروز در کجا فعالیت میبرید شما؟ من حالا در یگانجا فعالیت برده ایستادم. خب پیشتر در کجا فعالیت بردید؟ پیشتر من در مؤسسه دولتی کاخ فرهنگی سوغدیان فعالیت میبردم در انسامبل استرادی بوربات. بله. در اونجا طول 8 سال من کار و فعالیت بردم. بسیار برنامه ها رو ما برای مخلصان و تماشابینان پیشکش کرده بودیم و با طریق زنده بسیار اونجا هنرمندانی صاحب استعداد کار و فعالیت میبرند. بله. 5 سالگی خودی مؤسسه دولتی کاخ فرهنگی سوغدیان رو ما خودی انسامبل رو برای اشتباه کردم جشن گرفتیم و در آینده میخوام باز کاری خود رو ادامه دهم. لیکن حاضر چیزی که خودمون یک چی کردیم استودیا کردیم
як ансамбли худро боз мустаҳкам кардем бале ва кору фаъолият бурда истодаем. бо кадом шоирон ҳамкорӣ доред? ман умуман гирем бо бисёр шоирои халқӣ устод аксарият ки аз унвони кӯдакӣ аз даврони пеш падарам бисёр бо устод Озарахш ҳамкорӣ карда истода буданд ва омада истоданд ҳамкорӣ карда. вақте ки мо кӯдак будем майдаяк будем бисёр ба хонаи он кас мерафтем. ба вай кас дар он даврҳо ҳоло хеле шеърҳоро бо иҷтимоӣ роӣ кардан набуд. ҳозир осон шуде ку ҳама чиз замона пешрафтагӣ. мерафтем бо амрӯи устод мешиштанд, падарам ман тамошо карда гӯш карда месудам, вай кас навишта баъзан калимаҳошро иваз карда вай карда месудам. аксари 70-80% корҳои мо бо шеърҳои мо аз устод Озарахш, аз устод Аҳмадҷони Раҳматзод ва мана худи Маҳками Баҳриддин устоди азизи мо бисёр шоирои забардасти тоҷик ҳамкорӣ. хуб дар соли 2026 чӣ нақша аст шеъроз ки бояд фатҳ кунед, яъне ки амалӣ шавад ба фикри шумо? шояд он консерт мемонед, чӣ аст? нақшаҳо бисёр аст. акун пешгӯӣ кардан намехоҳам, лекин сурудҳои нав албатта имсол мо хеле зуд тайёрида истодаем ва шояд боз ягон озмун бошад, ширкат меварзам, озмуни байналмилалӣ. ман лекин кӯшиш карда истодаам ба ин чиз як чизро ба пеши худ гирифтам ва зеро ки имсол соли 35 сол аст ки тоҷикистони азизи мо соҳиб истиқлол аст. 35 солагии истиқлоли давлати худро пешвоз мегирем. як таронаҳои ватанӣ зебои дар васфи тоҷикистони азизи мо инҷо сабт карда истодаем ва дар чорабиниҳои давлатӣ албатта мехоҳем иштирок кунем, кӯшиш мекунем ва як бор ки ҳамин ҷашнро мо бо сари баланд албатта пешвоз гирем ва баъд аз ҷашни истиқлолият насиб бошад як барномаи консертии худро ба пеш гирифта ба мухлисон пешкаш мекунем. хуб ба фарҷоми барнома наздик шудем. шероз, ман мехостам дар фарҷом як тарона пешниҳод кунем ки нуқтагузори барномаи мо бошад. чӣ тарона пешниҳод мекунед? таронае ки барои худатон писанд аст, шояд аз падаратон бошад. хуб дар фарҷоми барнома ман як таронаи тоҷикистон бо ҳамовози мо, агар шумо дида будед, бародари азизи ман манучер мехондам ва падари азизи ман трио. ман барои ҳамаи бинандагон пешкаш мекунам. сарзамини тоҷдорон, кишвари ваҳдат шиёрон, ҷаннате дар рӯи дунё, гулшани доим баҳорон, ҷаннате дар рӯи дунё, гулшани доим баҳорон. эй ватани тоҷикистон, меҳри ту дар дилу дар ҷон. эй ватани тоҷикистон, ту макони илму ирфон. эй ватани тоҷикистон, меҳри ту дар дилу дар ҷон. эй ватани тоҷикистон, ту макони илму ирфон. бигзор тоҷикистони азизи мо ҳамеша гулгул шукуфон, осмонаш софу беғубор бошад. ташаккури зиёд. шероз ки ба барномаи дурахшон ташриф овардед ва имрӯз ман боварӣ дорам ки мухлисони шумо, нафароне ки имрӯз мехостанд аз паҳлӯҳои дигари зиндагии шумо бархурдор бошанд, ман боварӣ дорам ки ба саволҳои худ ҷавоб гирифтанд ва ман боварӣ дорам ки ҳамчун фарзанди асили ана ҳамин диёри кӯҳан тоҷикистони азиз, ҳамчун фарзанди ҳунарманди мумтоз, шумо ҳамчун як сарояндаи ҷавон кӯшиш мекунед беҳтарин таронаҳои
пурмазмун ватандӯстона дар васфи волидайни арҷуманд падар модар эҷод мекунед ва баҳри мардуми азиз мухлисони худ албатта пешниҳод мекунед дар ҷодаи санъати бузурги тоҷик парвози баландро барои шумо аз номи тамоми гурӯҳи эҷодии барномаи дурахшон изҳор медорам. бори дигар ташаккур. саломату сарбаланд бошед. ман низ изҳори миннатдории худро ба шумо албатта мерасонам, ба роҳбарияти телевизиони вилояти Суғд ва сипосмандам ки маро даъват кардед имрӯз ва ба ҳамаи мухлисон, барои ҳамаи тамошобинон, мардуми азизи тоҷикистони ватани азизи мо ҳамеша мехоҳам саломатӣ, сарбаландӣ, дастархони пур аз нозу неъмат, ҳамеша саломату сарбаланд бошед. тамоми хушҳои зиндагиро барои ҳар яки шумо таманно дорам. ташаккури зиёд. бинандагони азиз, меҳмони барномаи дурахшон буданд шеҳрози камол, фарзанди ҳунарманди мумтоз ҳасани камол, ки имрӯз дар ҷодаи санъат гарчанд ҷавон бошанд, ҳам қадамҳои устуворонаи худро мегузоранд ва ман боварӣ дорам ки имрӯз бо доштани ин қадар дастовардҳо минбаъд низ кӯшиш мекунанд дар дигар албатта озмунҳои ватани берун аз тоҷикистон ширкат варзида обрӯву нуфузи тоҷикистони азизи моро албатта баланд бардоранд. боқӣ барои шумо сарфарозӣ. бинандагони азиз, ёдрас мешавем ки барномаи дурахшон аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон таҳия ва пешниҳоди шумо мегардад. агар шумо, фарзанди шумо, набераи шумо ё худи шумо дорои истеъдоди лаёқати фавқулода бошед, пас метавонед ба рақами телефоне ки ҳоло барои шумо намудор аст занг занед ё ба саҳифаи иҷтимоии барнома ки ҳам дар фейсбук ва ҳам дар инстаграм бо исми барномаи дурахшони телевизиони вилояти Суғд албатта сабт шудааст. ворид гардед, дархости худро гузоред, мо шуморо албатта ба барномаи дурахшон даъват мекунем. чун ба фарҷоми барномаи дурахшон расидем, мегӯем худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. хайр.